анами ҳамаш фикронаи камбағалӣ аст ки аста одат шуда мемонад. мардуми камбағал одатҳои бадро ба худашон тарбия мекунанд, не ки ҳамона надониста мекунанд. чиба ки муҳиташон бисёртар дар байни ҳамон мардуми одатҳои баддошта мегарданд. вақт нигоҳ кунед, таксиста мешиносад, носкаша мешиносад, адвоката мешиносад, юриста мешиносад, занакабоза мешиносад, арахура мешиносад, муллоя мешиносад, олема мешиносад. чиба ки вақте ки шумо ҳамроҳи одамое гаштед ки ҳама хел одати бад дорад, вай аста шумо ҳамон ба одат мекунед. ин ба монанди осиё аст ки дар байни осиё бошед, чангаш ба шумо мерасад. агар ки кумур шумо исун кашола карда партед, ангишт кумур сиё мешавед, равғани исун реза дастатон чарб мешавад. ина маъно хел аст. ана кун мардуми камбағал чӣ хел одатҳо доранд? одатҳои мардуми камбағал дурӯғгӯе. нигоҳ кунед, як бор фикр мекунад ки дурӯғгӯм мумкин ки намедонад ку дурӯғгӯе рафтор дуюм бор такрор шуд, одат шуда мебаровад. бахиле, ҳасадхӯре якдигар, таҳассубчӣ не ҳасадхӯре якдигар. ана ғайбат, фақат гапи дигаро. туи ин кас ин хел буд, мошини фалон кас фалон хел, мана мехел ғайбат. ана тамбал хушаш намебиёд ки кунад. тамбале ҳама тамбалтарин одам кияй? ҳамон тамбале ки тамбали ақлӣ дорад. то есть ман шумо ба гуфтам ку кадом ҷузъи бадани одам ҳама тамбала, ин мозг, ин майнаи сари шумо. ана хароҷота бисёр кардан, ин одате мардуми камбағалай. ҳама қад даромад дорад, ҳаме ҳамон даромад расход мекунад. ҳама қадар даромад дорад, ин даромад зиёдтар расход мекунад. агар ки 2000 сомоне даромад дошта бошад, 2500 сомоне расход мекунад. баъзе вақт ҳозир дасташ пул нест, нека рафта харид мекунад, мегӯд ки пулам ки шуд метиям. то есть инам одат шуда мебаровад. аввал расход, баъд даромад. нигоҳ кунед, аввал расход мекунад, баъд азоб кашида зиқ мешад. чиба ки вай телефон мекунад, ин телефон мекунад, ин пула куҷо уфтатиям гуфта. анами ҳамаш фикронаи камбағалӣ аст ки аста одат шуда мемонад. шумо бояд ки аввал ҳамин привичка, забони русиш ба одат привичка мешад. аввал шумо бояд ки привичкаи мардуми сарватманда тарбия кунед худатон ба, баъд ин привичка, ин чизе ки шумо ба одат шудагиай, шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. баъзе одамо мана мегӯянд шумо монда намешавад ҳар рӯз кор кардан ба, шумо монда намешавад ҳар рӯз китоб хондан ба. не, ман ҷурабозӣ надорам. ягон ёро рафиқи бисёре ман надорам. ёро рафиқи ман партнёром, ёро рафиқи ман мана ин коргаром, ёро рафиқи ман шогирдом. ман туйгардӣ ё ки гапгардак надорам. ҳамон туе ба фақат мерам ки ҳамон туй барои ман дар ҳақиқат зарурай. мана ин туйгардию ин чизҳо вақти шумо бисёр мегирад. одати мардуми камбағал чиай? пул расход кардан, ҳамон ҷое ки вай пул баргашта намебиёяд. диққат кунед, як бор карда, ду бор карда, 10 бор карда ҳамон ба одат мекунад. ҳамон ҷое пул расход мекунад ки вай пул баргашта намебиёяд, тамоман гашта намебиёяд. барои ҳама қадар якумин коре ки шумо бояд кунед, шумо бояд ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кунед. вақте ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кардед, анамон майнаи сари шумо дига зиддията баст мекунад.